Ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз ва подписчикои муҳтарам. Дӯстони азиз, ба саҳми шумо мерасонам, ки рӯзи 21 март вақте ки ноҳияи Хуросона деҳаи Ҳалқаҷара сел омада буд, шоми 21 март, баъди ҳамун офати табиӣ мутаассифона як нафар бародарон мурданд, яъне 59 сола буд ӯ бародарон. мутаассифона чанд хонаҳоро таи об дамонданд, хеле чизо шид. Баъд як хонаро кришаша канданд бародаро, чӣ хеле ки десед ранги динозавр, ака динозавр дар асри 21 намедонам ҳаст, мемона намемона, яке канданд. Ҳамихес чӣ хеле ки хитон десед скелети меги динозавра болои хона да, кришаи хона да ҳамихеле чиз бидай бародаро. Бародарои азиз, ман суратҳошро мемонам, тамошо кунед, то охира тамошо кунед видеоро. Чӣ хеле ки ба мо маълум буд, соли 2017 буд, чун хеле ноз ман бо суратша мемонам. Ӯ дар фархори ёфтагӣ ҳамихеле скелети ӯро ба фикрам ай поли хона ёфтаган, ай подвал, яъне таххона ёфтаган. Иам ба монанди ҳамун ай бародаро, ина чӣ хеле ки дидестен, ина фарқият кунед, ина мо суратҳошро мемонам, дар ин фархор ёфтагианд. 2017 ҳамун соли 2017 ёфтагиан ҳамин чиза. Инака ҳамин ҷои модам ноҳияи Хуросонда, ина 2020 ҳамин сол, ина ба наздикии вақти ҳамун сел омадага, хеле ака ӯ хонаро кандан дар кор, мисол ягон ҷои дига кӯчондан дар кор, ҳамун кришаро вақти канданда ҳамихеле чиз ҳаста. Ина дидан хонаи як бародарон ҳамихеле чиз буромад. Ба гуфти баъзе бародарон и мушай мегӯянд, ака ман намедонам чия мушай динозавра. Ба фикри ман динозавр нестай, мумкин ягон мири мушон мегӯянд, чӣ хеле ки маълума. Ҳамин скелети муша дар интернет поисед, ҳамин чизе ки ҳамин ҷа ёфтага, ҳамун фархордан гуфта буданд динозавра, не ки ба ҳамин гуфтаҳои ҳамин интернету исусу ира ду муш набуда вақти ёфтанда, мегӯянд ки ҳамин муша. Ина бинед худтон суратҳоша. Раҳмат ба ӯ бародарое ки моро то охир тамошо карданд. Касоне ки мефаҳманд, медонанд чия фаҳмиданд, касоне ки намедонанд видеоро роик нешона ё ҳамин видеоро паҳн кунед, одноклассник, имейл, ҳамин чизе ки доред паҳн кунед ҳамин социални сайтҳода. ба ку буфаҳмем чӣ гапае, ҳамин чияй, чӣ хелияй. Ба гуфти мо мушай. Хай бинависед бародари азиз, дар комментариҳо бинависед чизае фикрҳои худтона ҳатман бинависем барои ҳамин скелети ёфтагӣ мо.